Даро белорусский шпон, қылф часпак петли коробка обничка, қылфой стимул мера, петлиой 100 кило. Баландиш як хел мешавад стандарт? Баландиш стандартный, не ду размер дорем, як навачам дорем, бад любой размери пастша мекунем, баланда мекунем, пастша мекунем. Заводской хмон мекунем, ҷам аппаратош ҳастай. Баъд иш мера хайтеко мера. Хайтеко наомадаган. Инҷа короче ду ряд мера. Ин ряд дарои российский мера, ин рядаш дарои шишагӣ медрояд. Ду тавақа 1:20 ба 2, 90 ба 2. Анино размери 70 ба 2 ай. Инаш 80 ба 2 мера. Майдаш 70 ба 1 70 меша, 80 ба 1 80 меша. Ҳама майди майда. Трезой пластик. Размер любой размераш ҳастай. Ки ҳастай динамуд Узбекистон, ромсар ҳастай пластико. 6 метра 1,5 квадратай. Шифро тамом намудиш ҳастай. Волна 41, волна 20-21. Сомон ҳамаш ҳастай. Экои потолочный ленточный 14 ба 5 пра. 5 ровнай. Хали кам зиёд нестай. И 12 ки сараковка. 10 ки подшифер барои тнк. USB 00 лакированный пра. Ина бачако кор кардан ҳамара любой размер мебран метиян. Полный российский соснаи тоза пихта неста ягонта. Гарантияш қатӣ. Адрес станса бозори Чиртак назди стадиони Нав. Аризаксхона. Тамоми намуди материали сохтмонӣ ҳама чиша дорем. Ай ҳамин мех саршидагӣ то ҳамин самаретша ҳамаш ҳастай. Салом алейкум ака. Нархои дароро як бор гап мезадем? Даро белорусский шпон сар мешавад 1100 сомон. Ин ё ҳамаш 1100 сомон. И Узбекистонай дуюм сор. Ё боша 1000 сомон. Қылф часпак петли коробка обничка ҳамаш дар дуруш медрояд. Инаш анаки бошад шишагиш мера шпон белорусскира. Ин 1300 сом сборкаш қатӣ. Тайёр мекунем метем қылф часпак петли коробка обничка усто қатӣ. Инош ҳам боша 1200 сом мера. Қылф часпак петли коробка обничка қылфой стимул мера петлиой 100 кило. Инош ҳам хай ҳаму хел мера. Баъд коричневош мера. Коричневош ҳам белорусския тозаш 1050 сомон. Қылф часпак петли коробка обничка зависит аз количестве чанда зиёд гириб арзон мешад. Размерои 70, 60, 80 ҳамаш ҳаста инора. Баландиш як хел мешавад стандарт? Баландиш стандартный, не ду размер дорем, як навачам дорем. Баъд любой размери пастша мекунем, баланда мекунем, пастша мекунем. Заводской хмон мекунем, ҷам аппаратош ҳастай. Устувош ҳастай мекунам, чотка как мекунам метиям. Баъд иш мера хайтеко мера. Хайтеко наомадаган хайтеко 850 сомон. Қылф часпак петли коробка обничка ҳамаш дар дуруш медрояд. Ман ино ҳамаш ини қошаю сери иншам. Баъд ини шипон мераи шишагӣ ё халиша золотой дубуш. Иношам ҳам хел. Ана акаҷон. Инҷа короче ду ряд мера. Ин ряд дарои российский мера, ин рядаш дарои шишагӣ медрояд. Ду тавақа 1:20 ба 2, 90 ба 2, 85 ба 2 стандарт медроянд. Шишагиҳо ки хай акал шишагиҳо равем 1:20 ба 2 3300 меғалтад ду компанияни тёплиай. Коричневош ҳам асфальтни, се намуд светай. Ин субоша нако российскиҳо мера. 85 ба 2,5 мера стандарт, 2,800 мера уҷон, 2,500 мера. Ё ай вазну талшинаш. Ай 100 кило мера, 85 кило мера, 50 кило мера, 40 кило мера. Тамоми намуд видиш ҳастай. Нархошам гуфтеса? Нархошам онҷо якум сар меша ай 3200 мера, 2700 мера, 2500 мера. Иншам 2500 мера, иш 2200 мера асфальтный свет. Иш савуктаре 60-70 кило меброяд. Иношам боз я бор бериша бине. Ана о хушрубай бурнуш. МДФ ё? Ё пластмассай, ламби. Пластмасса ё? О. МДФ шак намуди дигар бу. Ина ки да маниш бо сафеди халишай, голдорош. Аҳа, хушед. Замок замок ҳамаш 100%. Иниш мисолга ба талшинаш дахай. Резин дутага шим со ай вазнаш зависит мекунад. Резинаш дутага? О. Ҳаминора айнси шана ки ду таваққош бо мерем. Инош российский 1:20 ба 2,5 стандарт. И вазнаш 85-90 кило. Ду таваққа? О, 3500 сомон. Ман иш ҳаста 110 кило. 3300 сомон. 1:20 ба 2,5. Дурношон хайтеки сафед. Ёр том намуш ҳастай. Хай коричневшам ҳастай. Сиёҳшам матвишам.
нархошон нархошон 3200 ҳам ду нарх мешада лубои намудаш ҳами 100 поён баъд иса тоҷикӣ мера узбакию тоҷикӣ тоҷикиё ман ёдаш 1000 сомон мешавад ино дуруш ндф резин задагӣ утилитил шумоизолясия кардагӣ лазериёш боша 1200 сом мера вазнушон 50-60 килоай ҳамаш МДФ дорушон ндф мисоланги пластмассаи лак задагиам ана баъд ин сидам ҳастай узбакӣ ҳастай бо мана ё узбакӣ 1500 сомон талшинаш ҳаштаг резин шумоизолясия утилитил кардагӣ замонкои российский задагӣ баъд исшо боша лазер тоус ман ё ҳастай 1300 сомонай инш боша 1700 сомон фарқаш ай вазнуш мекуна ай и матвия инш боша коричневый лакированияй вазнуш и где-то 70-80 мебурояд иш 40-50 мебурояд талшинаи оҳан оҳанаш мисол ҳамтарафа ғалса ба ручкаҳошам ручкаҳои российский тоза мезанам инш ручкаҳои арзонтаракай даёш исшам ҳамки баъд размерҳои якбаду боиҷа дорем якбаду стандарт и 2000 сомонай дуру беруш оҳанайо листои ғавсай последний модели ғавс они шумоизолясия утилитил кардагӣ бо ҳаминҳоро бо аисаш 120 дорем бо арзонош дорем чанд гуфтиро нархша ё 2000ай лазери 1200 сом мерад 1100 сом мера ишам 1200 сом тоус 1700 сом ва иш 1300 сом ана у парад 120 баду ман ёш ё 120 баду лакирований лак задагиам ино 1700 сомон мерад ҳамихи рафтагӣ ин ҳамаш пашти як нарх мерад дуру беруш оҳана утилитил шумоизолясия кардагӣ мана иш боша 1900 сомон меша иш мисол ҳам абничкаҳош паҳми бақувват задагиай ҳам ручкаҳои бақувваттар задагиай ҳам дуруш пенопласт задагиай дуру беруношон дигарошта чӣ мешавад дуруношта пенопласт задагӣ боша дуруношта холи мезананд утилитил стекловатҳои сеяк мезананд фолгадор мезананд инҳоро аввал дар тани лист шумоизолясия мекунанду ба пенопласта мезананд стили российский барин инсиам мисол ман ё российский бо ҳасад 200 узбекӣ айн ё узбекӣ 1500 сом 1300 сом ҳамки рафтагиам сол ино дуру беруш хетек ширинаш 10 ино замок паён задагиса ба ино савоб ёш бошад ём узбекиай ҳамаш ё 1700 сомон инош установка кардагӣ нестем петлё сетага дуру беру барои савуктаране ки эконом варианте ки сифатшон хубтара ва дарои эронию узбакию суш бо дарои обычный простой барои хонаву дарои времянка ина времянка ё чӣ қадар ё размерҳои 1 ба 2 90 ба 2 70 ба 1 90 70 ба 2 ҳамаш ҳастай 520 сомон сар меша то 700 сомон 1 ба 2 ша ҳам калон калонш 1 ба 2 меша 700 сомон дигар любой размераш 520 сомон кадом размере боша ба инса дарои пластикӣ мера дарои пластикӣ ҳам ҳамхи 520 сомон любой размераш ай 80 сар меша то 70 70 170 ҳамхи мера анино размери 70 ба 2 ай 70 ба 2 туркпластай инаш 80 ба 2 мера майди ба майдаш 70 ба 170 меша 80 ба 180 меша ҳама майди майдаш дигар стандарт нархошам ҳамаш як нархай 520 сомон любой размераш ход 80 ход 70 ход 170 фарқ надорад трезои пластик размер любой размераш ҳастай ҳами якини ба якини май ҳама калонаш то 80 ба 80 сар меша якини ба якини меш 650 сомон мера 140 ба 140 570 сомон мера маниш 130 ба 140 иш 500 сом мера ба 1 ба 1 350 сом любой размери шикла баста ҳами 650 поён мера нарх коричневый цветам ҳаста коричневый цветаш ва ёш под заказ меша ки ҳаста ду намуд Узбекистон ромсар ҳаста пластико 6 метра 1 квадратай ҳамаш 45 сомонӣ тамоми намуде ки ози ҳамиҷа ҳастай
баъд ҳамин намудое ки ҳаста бо ҳаминора тинкаша дорем. шифро тамом намудаш ҳастай. Вална 41, вална 2021 сомон ҳамаш ҳастай. Ай 50 сомон сарча 50 сом, 48 сом, 45 сомон. Шифр нархош. Баъд ана тахто. Тахто рекои потолочный, нигаҳ рекои потолочный гир. Рекои потолочный ленточный 24 сомон. Донаш 6 метра. Тоза ягон та кажлепсаги надора. Ин тахти 45, 150 сомон. 45 пра, 14 ба 45. Инаш 14 ба 5 пра. 5 ровнай, хали кам зиёд нестай. И 180 сомон мера. Иш бошад 14 35, 125 сомон. Ишам мисол стандарт. Ани реки по чифр 45 сомони ленточныйрам. Тоза 5 ба 4. 45 сомон 6 метра як донаша. 6 метра. Рафтем ака. И 4 пра. 128 сомон. 14 ба 4 пра. И 12 ки сараковка. И 100 сомон. Иншам сараковка белорусский бо ҳастай. Амира белорусский печатной белорусский меган. Иш 133 сомон. Дуймовкаи 14 ки праи белорусский 75 сомон. Печатной. Я белорусиян. 10 ки подчифр барои тнк 48 сомони. Ён хали. Сараковки 4 метра. Иш сараковки 4 метра белорусский и 87 сомон. 12 ки сараковка иш 70 сомон. Баъд USB 00 лакирони пра. 00 лакирони и 3 квадрати прай. И 113 сомони. 110 сомон белакаш. 00 тоза. Чанд ба чанд мебиё? Як 25 ба диним. Инҷа ҳамаша ина бачако кор кардан ҳамара любой размер мебаранд метиянд. Чӣ размер дар кор шава тахтара. Пони расистки саснаи тоза пихта неста ягонта. Гарантияш қатӣ. Адресу номеротон ака? Адрес станса бозори Чиртак назди стадиони Нав, Аризаксхона. Номеро 30 20 24 19. WhatsApp ҳама чи ҳаст? WhatsApp ҳама чи ҳаст. Тамоми намуди материали сохтмонӣ ҳама чиша дорем. Ай ҳамин меқсар шидагӣ то ҳамин самаретша ҳамаш ҳастай. Саломати калом ака. Саломат бошед. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қатӣ обуна шавиду я лайк қатӣ дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.